салом алейкум дӯстони азиз, рӯзи ҳамаи шумо ба хайр шодӣ бошад. иншалло ки ҳамаи шумо хуб ҳастен, тандсият ҳастен. дӯстони азиз, дар инҷа як намуд булочка тайёр кардистам. ростӣ чанд рӯзи ахир шид уқа саломатимон хуб нестай, кӯдакорам гирип, худмонам гирипҳои сахт. бо имрӯз камтара хостум булочка тайёр кунам барои кӯдакора. дар инҷа бошад 200 мг обай, 200 мг бошад шир. обу шир бояд нимгарм бошад. як қошуқ прибадне дрож, 2 қошуқ дигар шакар. ҳамаша якҷоя кардам. баъд 2 дона тухм дар корай, тухмора якташама зардиша гирифтам, мондагиша андохтам. хушрӯ якҷоя кардем. баъд орд дар корай 700 грамм. ордам хел андохтам. баъд айболои орд як қошуқча намак, 100 мг равған. хушрӯ анум хел якҷоя мекунем. 2-3 минут анум хел хамира якҷоя мекунем, хушрӯ ҳал шавад. баъд рӯша пӯшонда мемонем дар ҷои гармӣ то расиданша места. то хамири булочка расиданам мехоҳам як торти медовик тайёр кунам. шуморам ҳамроҳам гирифтам дӯстони азиз. 180 грамм маскай, 4 қошуқ калон асалай. анам хеле якҷоя мекунем. ман дар инҷа сирхи бад намекунам асалаҳа. касоне ки мехоҳен сирхи бад кунем, камтарак дар болои плита 1 минут барои ковен. ман баъди ки содара андохтам, ами 35-40 секунда ай рӯи плита мегирам шо. хеле духтаро то охири навора бо мо бошен. чихеле ки шинидестен овозои мо хай кам камак гирифтагӣ, гирип шидагем. хай акай аввал амита буду, бо гирипи сахт кишидем, бо ябора шидагиай овозомон. барои ҳами хай бо дар инҷа ман ҳами гап задан мегирам ҳар як маҳсулота андохтанда. дар инҷа як қошуқча сода андохтам. сода прибад набуд. анам хеле якҷоя мекунем. кафи сафед мекунад. дар ҳами вақти содаро андохтам алова баланди бад намемонем, ҳами средни мемонем. содара ки андохтем, ҳами тез тез мековем. бинен уже рангаш зард шидестай. бисёриҳо мисол рангшан хеле мекованд, сирх мекунанд. ман ҳозир ҳами 35-40 секунд боре кофтам. ҳозир ай болои плита мегирам. мебинен уже заб зард шид, ҷӯшидестай. дар инҷа бошад духтаро 4 дона тухми майда, 150 грамм шакар. хушрӯ лад мезане. бояд михел кафи сахт кунад. ранги бисквита тайёр мекунем, ана михел бояд шавад. бинен ранги тестаи бисквит чи духтаро. ана кун мо асалу маскае ки тайёр карда будем кам камак рехта лад мезанем.
мани торта бигем орду чизоша че накардам, хел наглаз андохтам. хоҳен дар иҷа бо разрихтил андозен. ман нандохтам. ана меха духтаро баъди андохтанмон лад мезанем хушрӯ. баъд орда андохта ва венчик хушрӯ якҷоя мекунем. бояд тестаи мо ранги отала шавад. дар рецепти анамин торт ҳамагӣ 380 грамм орда корай. ма тестара да 3 пиёлача якчина рехтам. 3 дона ами корж мепазам. тунукак мекунем. рости листи ма калони бар неста михел майдачай. ма дуташа уже пухта гирифтам. и ахироншай. дар 180 градус мемонем. 4-5 минута бояд бисквити мо тайёр шавад. ина бинен духтаро чӣ хел хушрӯ тайёр шид. мулоимакай бисквитора як тарафа карда мемонем. хунук шида места. дар ҷа духтаро булочкаи мо расид. бинен чӣ хел дами хушрӯ кардак. ҳами ҷои гарм боша дар 40 минут хушрӯ мерасад. ҳозир боша рост мекунем. кулла карда мемонем. дар тестаи булочка шакара ма кам андохта будам. ҳозир боша тунук карда камтарак равған мекунем. баъд шакар мепошам. мешавад ки ягон намуд вареника андозеда дар дуруни булочка бо ба маззаи хушрӯ мешавад. ҳамагӣ 12 та булочка кардам. ду ресмонум гуфта калон калони хушрӯ омад. баъд булочкаҳо духтаро 25 минут баъди печондан мехел дам гирифт. бинен чӣ хел дами хушрӯ кардагия. баъд анамо як зарди тухма гирифта 2 қошиқ калон шир андохта хушрӯ якҷоя кардам болои булочкаҳо да мекунем. дар 200 градус мемонем дар духовка то тайёр шиданша места. то тайёр шидани булочкаҳо ма мондаги золачорам тунук карда печонда мемонам. то тайёр шидани иноша ошам рӯ мегирад. булочкаҳои моям ана мехел тайёр шид. духтаро маззаш аҷоибот омад. ҳозир боша ошам печонда мондам. беҳад мулоимак хушрӯ омад. вақте ами печондани булочкаҳо да биби ҳанифа бисёри баъд ғам додак ма. ами хел пада шакар карда печондан гирифтам. хай аҷоиб омад маззаш. инам хай духтаро раҳмат ки мора дастгирӣ мекунед. баъд анаи булочкаҳо дуюм реси мондагима ами хел печондумшонаву вақте дар духовка монданда болошонда шакар пошидам барои ширинак омаданшон.
креми торт бошад духтаро, сметану шакарай. Ма дар қабатҳои торт ягон намуд пропитка кардагӣ нестам. бинен чӣ хел мулоимаки хушрӯ омадагай, маззаш аҷоиб будай. маззаш торти медовикай не ки аними коржош видуш ранги бисквитни омадагиай. барое ки ма дар аними асал маска содара сирхи бад кардагӣ нестам. барои анами видуш камтарак сафедак омадагиай, ранги бисквитни. инамихе духтаро ҳатман тайёр кунен. беҳад торти ба маззаи хушрӯ меояд. маззашам аҷоиботай. ҳазор раҳмати калон барои суханҳои нектон дар комментария менависен. ва дараҷа духтаро борое ки айфабелик заказ карда будам, борои ма омадан расидан 1-2 рӯз пеш. намиқад чӣ бор заказ кардам, чиёи даркорӣ буд барои хона. бисёр духтаро дар комментария менависен, дар бораи анами фабелик маълумот медоден, як видеои пурра мекарден. манижаам гап зада буд, худман гап зада будам, бо номеромо намондем. мисол чӣ хел кор кардана, чӣ хел кора пеш бурдана дар инами номеромо нависем. бо мо ҳамаша пурратар мефаҳмонем. дар комментария пурра фаҳмонда намеша. мисол дар видеоам фаҳмонда будем, бисёриё бохай менависен. бохай дар инами номеромо ватсап кор мекунад, пас яъне мо шумода ҷавоб мегардонем. мисол маҳқул шава кор мекунем, маҳқул нашава хай ягон чиз заказ мекунем барои хонатона. инам хе духтаро, иншолло ки мо пеш мерем, кор кардестем, командамон рафтестай пеш. инам хе чиё заказ кардам ба нархи арзон. ҳамин чизо мисол дар рӯзгори ҳамаи мо шумо даркорай. ҳамин средства барои ванна, средства барои посуда, шампун детский, шампун барои худомон, ягон амуд духӣ, намихел чизо, порошок. ай магазин намегирему, ай анамин фабелик харидорӣ мекунем барои хонаву дармон. духтаро заказ кардан хоҳед, дар номеромо нависен. тамоми шаҳрҳои Россия, Тоҷикистон доставка ҳастай. чизе ки маҳқулайтона нависен ба мо пешниҳоди шумо мекунем. бисёр духтарако мисол менависанд дар комментария ки мо дар анми хона бекорем, шаваромон кор дамера, худмон дар хона намедонем чӣ кор кунем. мисол анами бекор намешинӣ, анами фабелик да кор мекунӣ. моя мисол анами кора пеш бурдестем дар зимистони хунук дар хона. хай ҳам кори хонамона мекунем, ҳам дар айқафои кӯдакомон бо вақт мешавад. фабелик да кор кардестем. инами хе дӯстони азиз, ҳазор раҳмати калон ки бо мо буден, видеои моро тамошо карден. то видеои оянда дар паноҳи Аллоҳи меҳрубон бошед.